писари Иззат Амон якуми ҳуқуқи муҳоҷирон бо падараш ним соат мулоқот кардааст ва феълан вазъи саломатии ӯро хуб арзёбӣ мекунад. Муҳаммад Юсуф Холов дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, мулоқот рӯзи 30 март дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сурат гирифт. ба иттилои расмӣ, Иззат Амон рӯзи 27 март аз Русия ихроҷ ва дар Душанбе бо гумони қаллобӣ дастгир шудааст. Наздиконаш 3 рӯзи охир мегуфтанд ҷойи нигаҳдории ӯро дар Душанбе намедонанд. як манбаи Радиои Озодӣ рӯзи 29 март хабар дод, ки ӯ дар идораи мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи Вазорати корҳои дохилӣ аст. Муҳаммад Юсуф Холов мегӯяд, рӯзи сешанбе ва баъд аз муроҷиатҳои батакрор ба ӯ иҷоза доданд бо падараш суҳбат кунад. вай ба Радиои Озодӣ гуфт, Мақомот ваъда доданд рӯзҳои наздик озод хоҳад шуд. Саломатиаш хуб буд. Мақомот ба худам ва ҳам ба падарам гуфтанд, ки зарари расондаашро баргардонем ва ӯ озод мешавад. Падарам ҳам ба озод шуданаш бовар дорад, афзуд Муҳаммад Юсуф Холов. Мақомот дар бораи эҳтимоли раҳоии Иззат Амон расман чизе нагуфтанд.